Мумкине бибинем. Забонаш дар дарунаш ая? 25 сом. Фалга мекунед, духовка да медозед, а? 25 сом. Нормально, 25 сом. Нормально, а? Бача чӣ не шаба гуфти ҳамун гапо як балон. 20 40 сом охи, а? Хам худаш бо 5 сом 20 мегирем, 5 сом. Шаба чанда? Шаба 12 даи метум. Чанд ка як кило мебарад? Ҳар хела як кило метум мебарам, ҳамун размери гуфти ҳамун чӣ. Чӣ? Размери ҳамин кило дар кора, 1 кило, ним кило. Дона ё кило? Кило. А, кило дар кора. Кучо чанд я? Кучо 25 сом, 23 сом. Дона. Халаб миё. Нигоҳ красота. Кучо не кучо пасум да ко. Дам караги. Фабрични, а? Гамбак, гамбак. Ин чанд сом айда? 10 сом. 10 сом?